Алло, ака? Ассалому алейкум. Мегӯям, маро ГАИ манъ кард. Ҳозир, як дақиқа. Алло, ака? Эх, сабил монад, заряд мурд. Рӯз ба хайр. Нозироти роҳ, лейтенанти калон Сафаров. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, ман саросемам. То кая мошинро тез меронед? Нафаҳмидам. Чӣ нофаҳмо? То кая ба суръати баланд мегузаред? Аммо чӣ, шиносем? А, ту маро нашинохтӣ? Ҷамъ дор пулҳоятро. Биё, мошин шин. Э, ака, илтимос. Шин, шин. Аз худ гузашт аз ин ГАИ ҳошам. Хай. Ака, илтимос, охирон бор бахшед, дигар такрор намешавад. Ту вай дафъаам ваъда карда будӣ. Чаро дар гапат наистодӣ? Ваъда медиҳам. Барои чӣ иҷро намекунӣ, вақте ваъда медиҳӣ? Биёед, илтимос, нанависед. Ту худат фикр кун, чӣ мешавад, ба ин суръати баланд касеро занӣ? Э, худо нигоҳ дорад. Дидӣ, дидӣ. Ака, рости гап, дар пушти мошин бачам аст, мусобиқа дошт, дер намонем гуфта тез омадам. Ту бача дорӣ? Албатта. Хуб аст, агар бача дошта бошӣ. Аҷоиб савол. Чанд сола аст бачаат? 6. 6 сола? Ҳа. Агар бачаи ман ҳам зинда мебуд, ҳоло 6 сола буд. Як сол пеш як бачаам ба монанди ту ба суръати баланд омад, зад. Бачаам ҳалок шуд. Дар як муддат аз фарзандам ҷудо шудам. Дирӯз дар назди чашмонам бозӣ мекард. Ту метавонӣ тасаввур кунӣ, ки ҷигарбандатро аз даст додам? Мефаҳмам, ака, мефаҳмам. Не, тасаввур карда наметавонӣ. Ина оне мефаҳмад, ки ба ҳамин ҳолат гирифтор шудааст. Ба ту нофаҳмост. Чӣ мешуд, агар бачаи ту ҳам ба монанди бачаи ман дар ин ҳолат гирифтор мешуд? Дада. Бачам, не, бачам. Эй, ман ба ту мегӯям, ҳушат куҷо? Не, не, ҳечи не. Ту маро фаҳмидӣ? Фаҳмидам, фаҳмидам. Охирон бор мебахшам туро. Агар як бори дигар тез рондӣ, баъд аз худат хафа нашав. Охирон огоҳӣ. Рав, метавонӣ равӣ. Фаҳмидам, ака, раҳмат. Метавонӣ равӣ. Ҳар чиро ки барои худ дӯст медоред, барои дигарон ҳам дӯсташ доред. Тез рондани мо моро ба куҷо мебарад? Нафаре ки садама мешавад, ин ба худкушӣ баробар аст, зеро ӯ медонад, ки агар суръати баланд як ҳолате шавад ё касеро мезанад, ӯ фарзанди касе аст ё падар. Тасаввур кунед, ба як корамон мо метавонем як оиларо вайрон кунем. Хонаи бепадар чӣ гуна аст? Ба ин хотир ҳаёти худ ва дигаронро азиз доред. Раваду дер шавад, 5-10 дақиқа дер шавад, бигзор. Ва ҳар ронанда бояд фаромӯш накунад, ки То есть последний, кто еще не скатился. Реально подписывайтесь, ставьте лайки, на колокольчик нажимайте. Я всячески одобряю. Хотел бы быть как он. Ребята, подписывайтесь на этот канал, он офигенный. Не такой хороший, как был раньше, но все еще ничего. Ставь лайк этому видео. Эй, ты! Ставь лайк этому видео.